истеҳсоли нерӯи барқ тариқи нерӯгоҳҳои барқиву обӣ аз лиҳози экологӣ тозаву безарар буда ҳамчунин ба шароити обии ҷумҳурии Тоҷикистон хеле мувофиқ аст. нерӯгоҳи барқиву обии Сарбанд дар доираи бунёди силсила нерӯгоҳҳои дарёи Вахш ҳанӯз соли 1962 муваққатан ба кор дароварда шуда соли 1966 фаъолияти худро пурра оғоз кард. аммо дар давоми фаъолият то замони имрӯз ин нерӯгоҳ чӣ гуна тавонист ҳастии худро таъмин намояд ва айни ҳол фаъолияти он дар чӣ сатҳ қарор дорад, масъалаест ки дар барномаи навбатии бозбинӣ ба шумо маълумот медиҳем. моро ҳамроҳ бошед. нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд таърихи 58 соларо доро мебошад. корҳои бунёдӣ дар ин нерӯгоҳ ҳанӯз соли 1956 оғоз гардида, соли 1962 он қисман ба фаъолият шурӯъ кард. соли 1966 мувофиқи хулосаи комиссияи давлатӣ, нерӯгоҳи Сарбанд бо иқтидори лоиҳавии 210 мегаваттсоат пурра ба истеҳсоли барқ шурӯъ намуд. нерӯгоҳ аз 6 агрегати тавоноияшон 35 мегаватта иборат буд. аммо бо гузашти солҳои зиёд бо сабаби харобгардии базаи техникӣ нерӯгоҳ иқтидори энергетикии мавҷудаи худро аз даст дод ва ба таъмиру таҷдид ниёз пайдо кард. тӯли қариб 60 солаи хизмат карданаш нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд тамоми таҷҳизотҳои он кӯҳнаю фарсуда шуда ва он иқтидори лоиҳавие ки буд 240 мегаватт аз он кам шуда рафт ва тақрибан 160-170 мегаватт дар солҳои охир коркард мекарду истеҳсол мекард барқу халос. шукронаи фазои озоди иқтисодӣ, шукронаи тинҷую амонии давлат ки дар нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд 135 миллион доллари амрикоӣ барои таҷдиду азнавсозии нерӯгоҳ ҷудо карда шуд ки ин ҳам бошад ба воситаи меморандуми байни вазорати энергетика, ширкати барқи тоҷик ва вазорати молияи ҷумҳурии Тоҷикистон ва бонки осиёгии рушд мебошад. корҳое ки аз оғози аз аввали соли 2017 оғоз карда буд ва санги асоси кушодашавии корҳоро худи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат дар ин ҷо гузоштанд ва аз аввали соли 2017 то ин ҷониб як қатор корҳо ба анҷом расонида шуданд. истиқлоли миллӣ ба нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд умри дубора бахшид. зеро бо иқдому ташаббуси махсуси роҳбарияти олии давлату ҳукумати мамлакат ҷалби сармояи хориҷӣ раванди корҳои таҷдиду барқарорсозӣ дар нерӯгоҳи мазкур оғоз ёфт. ҳоло дар нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд дар доираи лоиҳаи барқарорсозии нерӯгоҳи барқии обии Сарбанд бо иқтидори 240 мегаватт корҳои таҷдиду азнавсозӣ бо ҷалби мутахассисони дохиливу хориҷӣ ҷараён дорад. тибқи лоиҳаи якум ба анҷом расонидани корҳои таҷдиду азнавсозӣ гидроагрегатҳои рақами 1, 2, 3 ва 5 ва 6 дар ғодҳои обпарто, механизмҳои борбардор, системаи ҳавои фишоршудаи нерӯгоҳ, системаи сӯхторхомӯшкунӣ, иваз намудани автотрансформаторҳои қудратӣ рақами 2 ва 3, сохтани бинои нави маркази идоракунии нерӯгоҳ, иваз намудани таҷҳизотҳои устухонаҳои механикиву электронӣ, соҳилмустаҳкамкунӣ ва дигар корҳо ба нақша гирифта шудааст. дар ин корҳо мувофиқи тендер ду ширкат бурд карданд. яке аз ширкатҳои хориҷӣ Синахайдра Чайна аз ҷумҳурии халқии Хитой ва дигаре ширкати Генсер аз ҷумҳурии Туркия. албатта ду ширкат барои он ки дар ин ҷо қисми таҷҳизотҳои гидроагрегат иваз кардани гидроагрегатҳо ба ширкати Синахайдра вогузор карда шудааст ва қисми иваз кардани таҷҳизотҳои барқӣ дар зеристгоҳҳои барқие ки дар мо мавҷуд аст. зеристгоҳи барқӣ 220 киловолта, 110 киловолта ва 35 ба 6 киловолта аст. зеристгоҳҳо ба ширкати Генсер вобаста шудааст. бояд қайд кард ки ин гидроагрегатҳо баъд аз таҷдид
иқтидори кории онҳо аз иқтидори лоиҳаи онҳо пештар буд 45 мегаватт, асл медоданд 35-37 мегаватт медоданд, ҳоло ба 49 мегаватт бардошта шудааст ва дар мавриди будани об, дар мавриди пурра расидани об ҳар як гидроагрегат метавонад ки ба иқтидори 49 мегаватт яъне барқ истеҳсол кунад. зимни дида намудан аз толори агрегатҳо иттилоъ пайдо намудем ки аллакай гидроагрегатҳои 5 ва 6 нерӯгоҳ фаъол гардонида шуда гидроагрегати дуюм дар ҳоли ба истифодадиҳӣ қарор дорад. гидроагрегатҳои 1, 3 ва 4 бошанд дар ҳоли таҷдид қарор дошта давра ба давра мавриди истифода қарор хоҳанд гирифт. намояндагони соҳа мегӯянд баъд аз таҷдиди пурраи агрегатҳо дар назар аст онҳо бо иқтидори бештар ба фаъолият шурӯъ намоянд. дар нерӯгоҳ ҳамагӣ 6 агрегат бо фаъолият мекунад. баъд аз таҷдиду азнавсозӣ дар нерӯгоҳ 6 та агрегат бо иқтидори 270 мегаватт дар умум қувваи барқ истеҳсол карда метавонад. аслан раванди таҷдиду азнавсозӣ тибқи лоиҳа дар 3 қисмати асосии нерӯгоҳ сурат гирифта истодааст. толори агрегатҳо, қисмати автотрансформаторҳои қудратӣ ва зеристгоҳҳои тақсимкунандаи кушодаи 220 каср 110 каср 35 каср 6 киловатт. фаъолияти автотрансформаторҳои қудратӣ баҳри баланд намудани иқтидори нерӯи барқ равона гардидааст. ҳоло корҳои ивазнамоии автотрансформаторҳои қудратии 2 ва 3 ба анҷом расонида шудааст ва ба гуфти мутахассисони соҳа автотрансформаторҳои тоза дастрас гардида аз бисёр ҷиҳат бартарият доранд. айни замон дар нерӯгоҳи 5 блоки АТ2 автотрансформатори АТ2 дар якҷоягӣ бо генератори гидроагрегати рақами 2 пайваст шуда истодааст. автотрансформаторҳои дар барномаи таҷдиду азнавсозӣ ивазшаванда пуриқтидор мебошанд. аз 6 гидроагрегати нерӯгоҳи барқии обӣ Сарванд 3 автотрансформатор ҷойгир карда шудааст ки ҳар яке 2 гидроагрегатро идора мекунад. автотрансформаторҳои ҳозира аз автотрансформаторҳои пешина дар ҳамин фарқияташ ҳамин аст ки онҳо бо иқтидори 80 киловолт ампер иқтидор доштанд, вале автотрансформаторҳои ҳозира 125 000 киловолт ампер иқтидор доранд ки барои зиёд кардани шиддати қувваи барқ инҳо афзалиятнок мебошанд. дар қисмати зеристгоҳҳои тақсимкунанда корҳои таҷдиду азнавбарқарорсозӣ дар мисоли ивазнамоии трансформаторҳои кӯҳна бо трансформаторҳои наву ҷавобгӯ ба талаботи рӯз, ивази дастгоҳҳои тақсимкунандаи нерӯи барқ, ба роҳ мондани амалиёти интиқолнамоии нерӯи барқ ва системаи ягонаи энергетикии ҷумҳурӣ бо усули худкор ва ғайра ҷараён дорад. бахши тақсимнамоии нерӯи барқ қисмати сеюми фаъолияти нерӯгоҳро ташкил медиҳад ва тавре мушоҳида гардид дар ин бахши кор ҳоло корҳои таҷдиду азнав барқарорсозӣ бо ҷалби ширкатҳои хориҷӣ ҷараён дорад ва кулли ин тасмимҳо ба он хотир равона шудааст ки вазъи базаи техникии нерӯгоҳи барқии обӣ Сарванд боз ҳам беҳтар ва ба талаботҳои замони муосир ҷавобгӯ карда шавад. ҳоло раванди бунёду навсозии нерӯгоҳи барқии обии Сарванд ки аз миёни силсила нерӯгоҳҳои барқии обӣ дар дарёи Вахш асоситарин маҳсуб мешавад, бо ҷалби ширкатҳои сохтмонии хориҷи мамлакат, мутахассисон аз ҷумҳурии мардумии Чин, ҷумҳурии Туркия ва аксаран ватанӣ бо суръат идома дорад. дар оянда ман фикр мекунам ки
کشور ما همچون یک کشوری هست که ذخیره آبی انرژتیکی آن در بین 5 کشورهای پیش جهان می باشد و ما باور دارم که با ثمرناک استفاده بردن ذخیره های آبی و انرژتیکی ما نه تنها می توانیم که کشور خودمان را بلکه در سالهای نزدیک در سالهای آینده به کشورهای همسایه انتقال برق را ما جاری سازیم. برای با صفت و مطابق با معیارهای بین‌المللی انجام یافتن روند تجدید و نوسازی پررأی نیروگاه، نمایندگان ساحه پیوسته کارهای نظارتی و سنجش‌های نقشه‌ای را راه‌اندازی می‌نمایند تا اینکه توانند در اساس لایحه نیروگاه برقی آبی سربند را با اقتدار 240 مگاوات سریع وقت با صفت بلند مورد استفاده قرار دهند. بیننده های ارجمند، از جریان تهیه برنامه و دیدن نمودن از حالت امروز فعالیت نیروگاه برقی آبی سربند می توان چنین خلاصه کرد که عین حال روند کارهای تجدید و از نو برقرارسازی در تمام بخش‌های فعالیت این نیروگاه با جلب متخصصان داخلی و خارجی جریان دارد. از این رو می‌سازد امید بست که در نزدیکترین فرصت این نیروگاه فعالیت خود را با بازه مستحکم تکنیکی دوباره برقرار خواهد کرد و با استحصال نیروی برقی از جهت اکولوژی تازه سهم خود را در تأمین استقلالیت انرژتیکی کشور خواهد گذاشت. و ما تهیه‌گران برنامه بازبینی با امید سلامتی و روزگار خوش شما نشر نوبتی برنامه را حسنی انجام می‌بخشیم. تا دیدار، سلامت و کامیاب بمانید.